аз иҷа пас ҳар як муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунад дар қонуни федералии Русия таҳти рақами 115 наметавонад ки аз аэропорт бигзарад. билет чанд дона гирифтан дар кор ки мошина мегирем. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азизу гироми қадр, оиди депортатсия кардани муҳоҷирон дар Русия гап мезанем. Чихеле ки мо ваъда кардагӣ будем дар конкурс имрӯз аксия мекунем. Марҳамат шанса аз даст надода видеоро тамошо кунед ва ҳатман билетҳои худтонро бихарен ки аксия якбораи тамом. Ассалому алайкум бародарони азизу гироми қадр, чихеле ки медонен дар канали ма бозии нав рафтесай, ҳамагӣ 100 дона призай, 4 дона мошин. Имрӯз барои шумо аксия мекунам, ба 1000 рубл 10 дона билет бародаро, шанса даст натен бидроен билетотона бихарен. Яъне ки ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя, сумтам мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай, бо да WhatsApp чек тароӣ мекунӣ, билетҳои аксия хати гирифтагӣ инам хеле ҷошда меоя. Бидро бахта бисанҷ, билета бихар. Дар Федератсияи Русия муҳоҷиронро ба таври фаврӣ депортатсия мекунанд. Яъне ки тағйиротҳои нав ворид шидай, сабаб дар чие ки шаҳрвандони хориҷиро бо таври фаврӣ ихроҷ мекунанд, ҳозир мефаҳмонем. Минбаъд муҳоҷирони меҳнатиро метавонанд барои хурдтарин ҳуқуқвайронкунӣ аз қаламрави Федератсияи Русия ихроҷ намоянд. Ин тасмими нави президенти Федератсияи Русия Владимир Путин мебошад, ки ҳуқуқи ихроҷи шаҳрвандони хориҷиро ба вазорати корҳои дохилии кишвар вогузор намудааст. яъне ки президенти Федератсияи Русия чунин тасмим гирифт ки аз иҷа пас ҳар як муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунад, барои хурдтарин ҳуқуқвайронкунӣ метавонад ки аз Русия депортатсия карда шавад. яъне хурдтарин ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ гуфта чиро дар назар дорем? аз ҷумла ҳуқуқвайронкуниҳо барои надоштани регистратсия мешавад. мисол барои дар метроҳо бе карта диромадан мебошад, ё ки ягон нарушенияҳое ки ба монанди ҳамиё хурд мебошанд, ҳамиё сабаб шида метавонанд ки шуморо аз қаламрави Русия ихроҷ кунанд. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед ва дар ҳеҷ куҷо қонуна нақз накунед. ва инчунин гуфта мешавад ки на танҳо муҳоҷирони меҳнатӣ, балки шахсони шаҳрвандии Федератсияи Русия доштаро низ барои ҳама гуна ҳуқуқвайронкунӣ новобаста ба дараҷаи вазнини ҷиноят аз қаламрав ихроҷ мекунанд. дар хабар омадааст ки хурдтарин ҳатто ё гуноҳ метавонад боиси ихроҷ гаштани шахс аз қаламрави Русия гардад. масъалаи раванди ихроҷи шаҳрвандони хориҷӣ аз қаламрави Федератсияи Русия дар қонуни федералии Русия таҳти рақами 115 ба таври возеҳ нишон дода шудааст. яъне ки ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ танҳо барои депортатсия кардан мисол рол бозӣ намекунанд. дигар ҳар нафаре ки шаҳрвандии Федератсияи Русияро дастрас кардагиай, то ҳатто метавонад ки ана ҳамвора барои ягон қонуншикании хурд карданшон паспортошонро аннулировать кунанд ва аз қаламрави Русия ихроҷшон кунанд. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, як бори дигар ба ҳаматон хотиррасон мекунем ки дар ҳар куҷое ки қарор дорен бояд қонуншиканӣ накунен ва бо эҳтиёт бошед. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳое ки нависондагиен ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ба ҳаматон як чиза тавсия метиҳам бародарони азиз, агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан запретошон кушода шидагӣ ҳаст ё ин ки не, ё аз кадом шаҳри Русия запретшон кардагиянд, дар рақамҳои рӯи экран WhatsApp-да бинависонед, проверкаи аниқ мекунад ва ҷавоби дуруста барои шумо мега. Фара М нависондай: ассалому алайкум, ман двойное гражданство дорам. бо заграни тоҷикӣ омадам. дар Новосибирск қапидан 2000 штраф карданд. гуфтан аз 1 октябри 2023 қонун баромад ки ҳатман заграни русиро гирӣ. бале, дар Федератсияи Русия ҳар касе ки қарор дорад загранпаспорти расистӣ надошта боша, агар наметавонад ки аз аэропорт бигзарад. вале ки двойной гражданинҳо агар аз Тоҷикистон ба Россия бираванд, загранпаспорт надошта бошанд, мемонандшон Россия ворид шаванд, вале штраф меспоранд бародаро. ба ҳамин хотир загранпаспорти расистӣ доштан ҳатмӣ шидагиай. як кас нависондай дар масъалаи уведомления баъди якум аниқ мешава гуфтӣ барои шахсоне ки ғайрирасмӣ кор мекунанд. дар ин мавзӯъ ягон ахборотҳои нав кишид, мо ҳатман видео мекунем ва ҳамашам мефаҳмонем. ҳозирашда чӣ хеле ки буд ҳамун хел истодагиай. як кас нависондай: салом Сорбон, дар мавзӯи шаҳодатнома навишта будам.
фикри худатам мегуфтӣ раҳмат. дар мавзӯи шаҳодатномаи чӣ дар назар дорен шумо? Мақсад чиро мехоҳем ки бифаҳмем? Амуро пирратар саволтона бинависонем. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака. Билет чанд дона гирифтан дар кор ки мошинам мегирем. Касе ки аз ҳамада билети бисёр мегирад. Ҳозира шуда як нафаре ки аз ҳамада билети бисёр гирифтагиҳад, тақрибан 250-280 дона билет гирифтагиҳад. Нафаре ки боз аз ида зиёдтар билет бигирад, соҳиби мошин ӯ мешавад бо тариқи автоматӣ. Ва барои дуюм ҷое ки билети бисёр мегирад 6000 сомон метиҳем ва барои сеюм ҷош 4000 сомон дода мешавад. Як кас нависондаи омадагимда аз як моҳ гузашт. Регистратсия дорум, патент карда мешавад, пешакӣ раҳмат. Дар ҳолате ки шумо баъди як моҳ патент гирифтанӣ мешен, 10,000 рубл ҷарима месупорем ва ҳуҷҷатотонро пешниҳод мекунем. Як кас нависондаи акаи сорбон кай авф мешавад. Авфи муҳоҷирон ҳозирашда аниқ нест. Юсупов нависондай: ака, барои студентский билет кардан граница гузаштан ҳатмияи пешакӣ раҳмат. Барое ки шумо мигратсиони картаи худтона учоба ба қайд бигирен, агар бояд ки граница бигзарем бародар. Як кас нависондаи: акаҷон, чизе ки шумо гуфтестен ҳама давлатҳо доранд ё ки тоқа Дубай. Яъне барои дар фурудгоҳҳо очират наистодан, барои тамбашавӣ нашидан ҳастаи махсус, мақсад аппарате ки барои гузаштан печат назадан паспорта дар ҳамуҷа мемонед ва мегзаред. Мо дина дар ҳамин масъала гап задем ки дар фурудгоҳи шаҳри Душанберам ҳамин гуна тасмим гирифтагианд ки дар ҳолатҳое ки якбора чанд рейс пайҳам мебиёяд ва одам бисёр мешавад дар фурудгоҳ, мисол ҳамун утоқҳое ки печат мезананд ва одамон мегзаранд, уҷада ки одам бисёр шид, дигар одамон метавонанд ки аз ана ҳамун аппарат истифода баранд, яъне паспорта мемонанд, мегзаранд. И дар Дубай мақсад рафтагӣ монда дида будем ва ягон ҷой дига нарафтам, оле ки дида бошам. Дар Узбекистон надидам ҳамин чиза. Мумкин боша ё мумкин набоша, намедонам, ва дар шаҳри Душанбе мешавад. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака. Бозӣ маълум нашидай олӣ. Бародарои азиз, бозира нав 3 рӯз ё 4 рӯз шидагиҳай ки мо дар канал партофтагем. Оли мақсад билетҳо рафтесиянд. Нафарҳое ки тамошо кардесен, ҳаракат кунем шумо билета бисёртар бихарен, мо тезтар тамом кунем ва тезтар мо финали бозира мемонем. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.